ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. Капсулаҳои самиёван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои ришу мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метонед. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра оиди якум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Ҷейсон Гейҷи фикроша баён кард. Биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. Гейҷи оиди ма бисёр суханҳои бад гуфта буд, аммо вақте ки мо вохӯрдем, ӯ гуфт ки ту сазовори эҳтиромӣ ва чемпиони ҳақиқӣ ҳастӣ. Лекин боз баъд якчанд дақиқа дар интервю ӯ дод зада гуфт ки чеҳраи маро мешикана. Ман мавқеи ӯро намефаҳмам. Дастин Порье Гейҷиро ба нокаут рой карда буд. Майкл Чендлер қариб буд ки ӯро ба нокаут рой кунад. Аммо бошум, ҳам Порье ва ҳам Чендлерро фавран шикаст дода будам. ва агар ба ма гӯянд ки дар муҳорибаи навбатӣ ма бояд бо Гейҷи ҷангам, пас ма ҳамин корро мекунам, гуфтааст чемпион. Хотиррасон мекунам ки баъди муҳорибаи Дастин Порье ва Чарлз Оливейра, президенти UFC Дана Вайт гуфт ки рақиби навбатии Оливейра Гейҷи мешавад. Аммо ногаҳонӣ Конор Макгрегор пайдо шуда эълон кард ки моҳи апрел баргаштан мехоҳад ва ба Чарлз Оливейра визв дод. Оливейра боша визви ӯро қабул кард ва гуфт ки барои ин муҳориба омода аст. бисёри мухлисон ва худи чемпион албатта ки бо Конор Макгрегор ҷангидан мехоҳад. Аммо дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки ба ҳар ҳол рақиби навбатии Чарлз Оливейра Ҷейсон Гейҷи мешавад. Панҷум рақами рейтинги вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад боварӣ дорад ки ӯ ситораи UFC Ҳамзат Чимаевро зада метонад ва ин муҳориба барои ӯ маънои хеле калон дорад. Биёин суханҳои Муҳаммадро гӯш мекунем. муҳориба бо Чимаев барои любой ҷангори вазни мо маънои хуб дорад. Айни замон дар вазни нимёна аз ҳама хайпи калон Ҳамзат дорад. мухлисони муҳорибаҳои омехта фикр мекунанд ки ӯро зада намешавад. Дана Вайт фикр мекунад ки ӯро шикаст додан ғайриимкон аст. ҳамаи онҳо боварӣ доранд ки Ҳамзат Чимаев ба наздикӣ чемпион мешавад ва барои ҳамин агар ки мо ӯро шикаст диҳам, ҳамаи хайпи ӯро мегирам. задани ӯ аз шикаст додани любой ҷангвари топ гаронтар аст. фикр мекунам ки ғалаба дар муҳориба зидди Чимаев аз ғалаба зидди Колби Ковингтон болотар аст. аз рӯи стил ӯ барои ман хеле дуруст аст. стили Ҳамзат ба монанди стили Камару Усман аст. барои ҳамин агар ки ман Ҳамзат Чимаевро шикаст дода тавонам, пас ман Камару Усманро низ зада метонам. ва албатта ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Ҳамзат ман рақиби навбатии Усман мешавам, гуфтааст Муҳаммад. ва дӯстон, чӣ хеле ки ҳамаамон медонем, Ҳамзат ягон ҷангварро беҷавоб намемонад. барои ҳамин баъд якчанд дақиқа ӯ ба Билол Муҳаммад чунин ҷавоб дод: Билол Муҳаммад, барои калаи туро гирифтан ба ман 1 дақиқа вақт лозим мешавад, навиштааст Чимаев. дӯстон, шахсан худи ман фикр мекунам ки ин муҳориба барои Билол Муҳаммад муҳорибаи на он қадар хуб аст, аммо барои Ҳамзат ин муҳорибаи хеле хуб аст, чунки агар Ҳамзат Билолро шикаст диҳад, пас ӯ аниқ довталаб барои камарбанд мешавад. дӯстон, ба фикри худи шумо айни замон ки Ҳамзат Чимаевро дар вазни нимёна шикаст дода метонад? метонем фикротона нависен. масалан, чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сихудо боварӣ дорад ки танҳо 1 нафар Ҳамзат Чимаевро шикаст дода метонад. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман аз Ҳамзат Чимаев дар таассуроти хеле калон қарор дорам. ман боварӣ дорам ки ӯ Колби Ковингтонро пора пора мекунад. ман фикр мекунам ки ӯ бисёри ҷангварони вазни нимёнаро ба осонӣ зада метонад. танҳо Камару Усман ӯро шикаст дода метонад. аммо фикр мекунам ки дигар ҳамаи ҷангварони вазни нимёнаро Ҳамзат ба осонӣ мезанад ва ман шӯхӣ накарда истодам. ман ҳатто боварӣ дорам ки Ҳамзат Чимаев чемпиони вазни миёна Исраил Адесанияро зада метонад. агар стилҳои онҳоро ба назар гирем, пас Чимаев Адесанияро ба осонӣ зада метонад. ӯ ҷавони калон, бадҳайбат ва хеле ғазабнок аст. вақте ки одамо гӯштинги ӯро таъриф мекунанд, ин чиз ӯро боз ҳам хатарноктар мекунад. ӯ ба монанди стили Ҳабиб туро ба замин меафтонад ва дар замин ба ту зарари хеле калон мерасонад. Чимаев хатарнок аст ва ман мефаҳмам ки барои чӣ
ягон ҷанговари вазни нимёна бо ӯ ҷангидан намехоҳанд, гуфтааст Сехудо. Дӯстон, рости айни замон тамоман ягон гуна гуфта намешавад ки Ҳамза Чимаевро чӣ гуна зада мешавад, чунки ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле сахт аст. вақте ки Чимаев муҳориба мегузарона, ба назар чунин мерасад гӯё ки ӯ барои куштани рақиб баромадааст. ба фикри шумо дӯстон, Камару Усман Ҳамза Чимаевро манъ карда метавонад ё не? фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид Хонаободу Сарбаланд бошен. дӯстон, ҳозир варзиш дар ҷӯшу хуруш аст ва ҳар рӯз бозиҳои шавқовар ва турнирҳои беҳтарин гузашта истодаанд. шумо имконият доред ки худи ҳозир ба ссилкаи дар якум комментария буда даромада бо ҳамроҳии дӯстони мо аз 1x дар ҳамаи ин ҷангҳо ва бозиҳо бозӣ карда бурд кунед ва агар ки дар вақти якум регистратсия промокоди Шафи ММА-ро истифода барен, пас боз ба шумо 6500 рубле бонус медиҳанд. ссилка ва промокод дар якум комментария закрепидшуда.